салом алейкум ака. Ва алейкум салом ака. Сози брат хуби саломат хубан. Айрим миллион ака. 1 миллион кҷои рафтасти? Ака як Тоҷикистон бирем. Тоҷикистон кҷош меран ака? Душанбе. Худо худа кадом аэропорт мепарен? Фунуко Душанбе. нарх наво чӣ хеле ака? Нарх наво ака 1 миллион. ҳозир чанд сумна билет гирифтем? Нема ака гуфтеса 13700 сум. Ана бо скидка мекара мега ки 13500 метин. тамом гап неса хай ҳамаи гап дар сари нами ака фаҳмидӣ? Хай нами. Худо акид накинам. Худо ҳисоб шида ака. бачаҳо чӣ гуфтани бачаҳои ютуб да? Бачаҳои ютуб ака магазин беҳтарин. Мақсад давно ака мерам. ҳам телефон гирифтан ҳам билет? Ҳам телефон, ҳам билет ака айҷа мақсад як ну минимум я 6-7 телефон шуд гирифтаги ман истифода мебарам. Яндекс кор мекунам. Ана нормально ака пока жалоб нестам масад. Беҳтарин телефон, беҳтарин магазин. Ҳамаш ба нархи даста аст. ҳамон гап неста ака рӯзои нағда истифода кунед касе ки билет дар курай ин авиакассаи реал авиа метавонед ки дар ҳамин рақамо муроҷиат кунед. ака ҳусейн нарх наво арзон шудеста ё қимат шудеста? харус ҳар қалайда брат иваз мекунан нарх барои ҳами мегум дар телеграм нигаҳ кунем дар телеграм мепардон нархора короче арӯза нархи наво дар телеграм канали реал авиа мешавад метавонед ки мисол пайгирӣ кунед.